Э, короче, тез-тез кине, ман вақт надорам қати шумо гап занам. Номи ту чӣ ба, Шариф буд? Чӣ ба бояд ман тура да кор гирам? Вақте ки ман 8 сола будам, 1 миллион доллар кор карда будам. Очам касали мурданӣ буд. Очам синим нигоҳ кард, гуфт, ки бачам, ами 1 миллион долларе ки кор кардӣ, бо ту 1 миллиони дигаам кор мекунӣ, барои худат не, ӯ 1 миллиона барои компания Нихуя сарф кун. себе. Ва ман коре мекунам, ки гапи очама да замин намонам. Гапат надорам, родной, ман гапои ту да кайф кардаме, на самом деле. Хуш омадӣ, хуш омадӣ, гап нест. Ту чӣ? Ту? Ма рости гап ҳам хе бекор мондам, пули свет вета надодагим, занам бекорай. Ҳамиқа гап? Дига гап надорӣ? Лекин ман ганда одами честный ам, барои ҳамин ман шумо да дар корум. Хай, абори дурӯғ бугӯ. Не, наметонам ман. Хай, ҳози фреб ки, охи, ба ҳеҷ гап Ози надорам. на, ман айбачон кардам. И кора ман балаболӣ мегӯм. Балаболӣ карда наметонӣ. Балаболӣ карда натонисти, ман Ман ӯро балабол мегирам. нестам. Хай, ман ягон чи гуфтанӣ нестам, нафората дурӯғ нагӯ. Ҳамин компания бира, гум ша. Гум шай назарам. Салом ҷон, собеседование чӣ хел гузашт? Зур, бетаб, бетаби бад. Бо фреб карда натонистӣ? Ох, ман наефурав ман фреб кунам. Ҳози ҳама фреб мекуна, ҳама, ҳама. Ҳеҷ гап надора, фребам фоида дора. Хай, на, ту мара фреб Ман намекунӣ? тура ҳама вақт фреб мекунам, ҳама вақт. Кай фреб кардӣ? Дар дастаи ман вақти коллеҷ да гуфта будем, ки ман официантка ем. О. Ман стриптизёр шабдам. Прикол кардасти? Э, уже гузашт, гузашт. Уна у параи хона, у параира мери, боксёрский зара, уҷада тренер дар кора, Ман фаҳмидӣ? да умрам ягон бор бокс машқ накардам, намедонам Як чӣ. бор дурӯғ бугӯ, да умрет дурӯға бугӯ. Ба мо тренерҳо лозим. Э, бача, чӣ гапай? Салом алайкум. Хоб, чаям орда да пишти дармон, раҳмат. Хоб, чай орда. Ту орд фурӯшӣ ку, барои мара орд овардӣ, а? Не, ман барои вакансияи тренер, ман тренерам. Гӯш ка, гӯш ка, вакансия уборщик тамом шид. Не, ака, ман уборщик нестим. Берин дадам объявление нависагия, ки шумо да тренер дар Ман кора. гуфтаистамад ку, вакансия уборщик тамом шид. Охи, ман дигар чӣ гуфтаистам? Ман мехоҳам, ки дар ҳамин зали шумо тренер бошум. Тренер? А, ту мехоҳӣ тренер бошӣ? Ба мемири, пештар гап зани, охи, як соат ҳамҷа чим чи гуфтаиста, бишиҷа. Маҳмадулло. Анвар. Хела шодам, хела шодам. Хай, ку тағар резюмет ку. Резюме? Бля, бояд фреб кунӣ. Ман намехоҳам, ки зани ман бо стриптизёр шашавад. Бля, фуромӯш кардам. Мо да ҳечи дар кор нест, ҳами бузбала бошӣ, тана деона боша, мешавад. Кардам. Либосҳои бугинта бикаш, танара ку нишонте. Обратный пуш, обратный пуш. Майли, майли. Страшный бади. И танат қатиоли хела кор кардан дар кора. Хай, ёш хуйнай. Хай, ку нақл ка, кира машқ ёд додагӣ, кадом боксёрора? Ман, рости гап, Мухаммед Алира, бо Флойд Майвезера. Остак ҳуй бихитезаиҷа. Ман, рости гап, шӯхӣ ба шӯхӣ се бор чемпион мир шудагим. Ҳозир данный момент се везда чемпион мираем. Мара панҷара, брат, гап нест, гапат надорам, стилет мада ганда маъқул шудеста. Ҳамин аз 100 000 доллар оликет битем Дар як сол ку. Бо ягон история дига нақл ка. Бля, рости гап, намедонам ай чӣ сар кунам, брат. Ман уже 20 сол шуд Майк Тайсона мешиносам. Мо якҷо калон шудагем, ман ӯра машқ додагем 20 сол. 20 сол? Ту па чанд солае? 23. Ту па зверь будай ку, Майк Тайсона. О, Майк Тайсон. Тайсон Майк. Тайсон Майк, охи. Майкл. Майкл Тайсон. Т А Е С О Н. Т А Е С О Т А Е С, Тайсон, охи. Бля, ман хует кардастам. Бес, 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 ман хует кардастам. Як секунд, бес. Чо кардасти, брат? Майкл, Майкл, чӣ хеле, братҷон, сози, хубӣ? Соз, худат хубӣ, созӣ? Кӯдакот созанд? Ҳама 100% ай худат сози, хубӣ. Марам созум. Медонӣ ман қатъи кием? Ози ман қатъи Анварам, брат. Анвар? Анвариш кие бу? Майкл, чӣ хеле, брат? Ки? Ман Анварам, дӯсти беҳтаринат. Ки, Анвар? Мо дӯсти беҳтаринем, ёд надорӣ? Э, бача, майра намешиносум. Кияи балаболи чуму? Дафишки фревит кардестай, биза бикшиш. Майкл, охи ма да кор ганда дар корай, брат. Илтимос, илтимос, кор да мара биги, брат. Хонумон ва ҷанобон, духтараки хушрӯи ҷон, ганда нағзит мебинам, янгатонай. Бланка магнитофона браза и рэп зарба стили да сто раса. Хей, гапакома буфамта майнай сара.